ассалому алайкум бинандагони гироми қадри барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва имрӯз дар меҳмонии барномаи мо ҳунарпешаи театри ба номи устод Лоутӣ Умеда Раҳимзода. Хуш омадед ба барномаи мо ва бисёр шод ҳастем аз дидор бо шумо имрӯз ва ҳамчунин вақте ки барои таҷрибаомӯзӣ мерафтем ба театр аллакай аз он ҷо шинос будем бо шумо яъне аз ҳамон давра яъне донишҷӯёро дастгирӣ мекардед аз ҳамон давра яъне ҳамон як чанд моҳ пеш. Бале. салом алайкум бинандагони азиз, хусусан мухлисони барномаи лазиз. Саломат бошед. Хуб, ва ташаккур ки имрӯз шумо омадед ба барномаи мо. Ташаккур ки даъват кардед. Саломат бошед. Чӣ омода мекунем имрӯз ҳамроҳи шумо? Чӣ аст хӯроке ки имрӯз омода мекунему, якҷоя баъд мечашему? Мо имрӯз қаноти мурғро омода мекунем. Қаноти мурғ дар тафдон. Яъне мурғ. Бале. Мурғ дар тафдон. Бале. Яъне қаноти мурғ. Бале. Бо истилоҳи русӣ гӯем агар крылышки. шумо метавонед қаноти мурғро ба назди ман биёред барои кӯмак. Баъд бинандагони гироми бисёр чӣ хеле ки мо шумо аллакай шоҳидем ҳамин қаноти мурға омода кардан истеъмол кардан бисёр бомазза аст. Бисёр тайёраша мехӯрему, маззааш як аҷиб аст. Аз мурғ боз фарқият дорад қаноти мурғ. яке сабаби интихоб кардани қаноти мурғ ин буд ки яъне ки бисёр дӯст медорам ин намуди хӯрам. не ин ки ман дӯст медорам бемушкилӣ ба мазза кардан мумкин, лекин ин маънои онро надорад ки ман ҳозир инро метавонам бо мазза тайёр кунам. мо албатта медонем ки бо мазза аст, дигар илоҷ надорем. ба ман алак пеш аз даъват ба ман огоҳ кардан ки ман гуфтам камтар корам бисёр, онҳо гумон кардан ки ман метарсам буду ва хӯрокам бемазза меояд. Гуфтанд натарс, агар бемазза ҳам тайёр кардӣ он ҷо мегӯянд чӣ хел бамазза. Ба ҳамин хотир ман наметарсам, ҳар чизе аст паси. Хуб, саломат бошед. Хуб, ана гуфтем ки барои омехта кардан барои ҳар гуна шумо метавонед ба ман мурчро тед. Мурч? Бале. Каме дигар ҳам пошед. Намакам лозим аст. Албатта ки. Албатта бенамак чӣ хел мешавад. Мурчи бинандагони гиромӣ, шумо метавонед мурчи кӯбидаам яъне майдаам истифода баред. Ана. Тамом. Хуб, кифоя аст? Бале. Аниқ? Бале. Боша. Акнун намак. Равған бисёр лозим нест. Каме. Хуб, биёда инҷо. Хушуша. Хуб, Умеда, биёда кун. Суолҳое ки дорем, суолҳое ки омода кардаем барои шумо. Имрӯз чӣ хеле ки медонем мо, чӣ хеле ки медонанд нафароне ки моро тамошо карда истоданд, дар театри Лоутӣ, яъне театри академӣ драмавии Лоутӣ фаъолият карда истодаед. Тӯли аллакай хато накунам як 15 сол, бале. Қариб ман мегуфтам зиёда аз 20 сол. 15 сол яъне фаъолият карда истодаед. Хуб, аз куҷо яъне меҳр пайдо шуд дар дили шумо ба касби ҳунармандӣ, ба актёрӣ? Рости гап, ман аслан ба коргардони филмнома мехостам шавам. мутаассифона вақте ки ман ба донишгоҳи санъат рафтам, аллакай ҳамин факултет набуд. шумо метавонед як кор дигар ба ман? Бале. Хуб. Набуд. ба ҳамин хотир ман интихоб кардам ҳунарпеша. Ба ҳар ҳол ман ҳамчун коргардон фаъолият дорам. Сирпиёз. ин одатан зираро дертар медозанд. Одатан. Ин барои ҳамун таъму сирпиёз. биёд ман як тахтача мегирам сирпиёза. шумо майда мекунед? Бале. Гуфтед аввал мехостед ки коргардони синамо шавед, а? Бале. Ин аз хурдиятон буд, аз куҷо яъне? Бале, ман дар хурдӣ хеле филм зиёд тамошо мекардам. Яке ман бисёр вақте мешавад ки бо ҷавонҳое ки бо синамо банданд, ман бо онҳо суҳбат мекунам, баъд ҳама вақт мегӯям ки ман фикр мекунам ки аз шумо зиёдтар дидам, ман филм бисёр дидам. Ман хеле филм зиёд
аз ҳисоби дидан ё намедонам меҳри ман ба филм хеле зиёд буд аз хурдӣ, аз 6 солагиам. Аз 6 солагиам. сабабаш чӣ буд? Не, ман ёд дорам ки бародаронам дар хона филми тасвирӣ, онҳо аз ман калон буданду филми тасвирӣ тамошо мекарданд. Ман мегуфтам ки не филм монед, филм мемонед. Ман намедонам аз чӣ ин дар дили ман пайдо шуд, лекин замоне ки ман ба ақл будам, аллакай ин дар дили ман буд яъне. Бале. беҳтарин. вақте ки мактаба хатм кардед яку як бура рафтед ба донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат, Бале. дар онҷа таҳсил, яъне зид набуданд ягон нафар дар оила? Дар хонаи мо танҳо як гап буд ки касберо интихоб кун ки туро хӯронда тавонад. бале. ин ба фикрам ин барои ҳама чунин маслиҳатро медиҳанд. беҳтарин. хуб, вақте ки омадед ба донишкадаи давлати фарҳанг ва санъат, хуб медонем ки аз ҳама вақти лаҳзаи ҳассос барои нафаре ки ҳунарманд шудан мехоҳад, актёр шудан мехоҳад, лаҳзаи ҳамун дохилшавӣ аст. давлат байдуллоев ин устоди ман аст. барои он ки ман дохил шавам хеле кӯмак кард ки ман дохил шавам. бо устодам Шералӣ Абдуқайсов дар тӯли 4 сол ба ман дарс гуфт. На танҳо ҳамчун ҳунарманд маро омода кард, ҳамчун одам. ман аз он кас Устод Шералӣ Абдуқайсов. бале, одамгариро омӯхтам, Бале. на танҳо ҳунармандиро. фикр мекунам одамҳое ки он касро мешиносанд, бисёриҳо мешиносанд он касро, яъне Бале, устод- дар назар дорам одамҳое ки аз наздик мактаби махсуси худашонро доштанд, мактаби махсуси омӯзгорӣ ки яъне ки чӣ хел ки мегӯянд ҳамчун ба ғайри ҳунарманд, ҳамчун одам хеле яъне хеле ман ҳатто гуфта наметавонам, интихоб карда наметавонам ҳамон калимаҳоре ки дар бораи Шералӣ Абдуқайсов гап занам. танҳо мегӯям ки одамгариро аз он кас омӯхтан лозим буд. мо ба қадре омӯхтем, қадри тавонистем омӯхтем. беҳтарин. Кадом сол буд? вақти 2003 мо дохил шудем, 2007 хатм кардем. хуб, ягон нафар имрӯз аз ҳамон нафароне ки хатм карданд монданд дар ин касб? аз бале, ҳамсабақоншон? Насриддин Асадуллоев, Шуҷоат ки имрӯз Асадуллозода, бале, акаи Насриддин, Ҳайдар Муҳиддинов. танҳо 4 нафар 4 нафар монданд. аз 11 нафаре хатм кардем. беҳтарин. дар бораи устод Шералӣ Абдуқайсов суҳбат кардем ва имрӯз дар ҳақиқат ҳамон шогирдоне ки он кас тарбия карданд, то имрӯз ба ҳамон шогирдон фаъолият карда истоданд, кадомашон ҳамон фаъолият карда истоданд, ҳамашон муваффақанд дар касби хеш, дар касби худ, ҳам аз ҷиҳати инсонгарӣ, ҳам аз ҷиҳати ҳунар. ва имрӯз шоҳидам ҳастем, шумо ва бародари гиромии мо акаи Насриддин, акаи Шуҷоат ки имрӯз хуб фаъолият карда истоданд дар ҳам ҳунармандӣ ва баъзан вақт мебинем ки дар филмҳои кӯтоҳ ҳам мегиранд. хуб, ногуфта намонам ки шунавидам якду аз ҳамон коргарони ҳамон театр, ҳунармандони театр ки шумо каму беш ба навиштанам машғул ҳастед. бале, ман аз ёдам нест, аз 18 солагиам ба фикрам ба нависондани филмнома оғоз кардам. хуб, яъне ба таври ҳирфаӣ нею, ба чӣ хеле ки ман мефаҳмидам, яъне ки ман мактаб надоштам. хулас ман хеле зиёд нависондам, яъне ки зиёда аз 50. зиёда аз 50 филмнома. бале, беҳтарин. ягонтояш аз филмномаҳоятон ягонтояш бале, ба навор гирифтанд ё ин ки хуштоманҳо студияи Симур сабт карда буд. ман дар он ҷо ҳамчун ассистенти режиссёр фаъолият мекардам, ба ғайри он ки муаллифи филм будам. Некрӯзи Ҷалилён дуюм муаллиф буд бо ман дар филми хуштоманҳо. ба ғайр аз ин мо филм сабт кардем. мутаассифона яъне дар телевизион нарафт ин филми чизе ки кошти ҳамонро дарав мекунӣ, чизеро ки кошти ҳамонро дарав мекунӣ. айни замон ман ба нависондани филмҳои кӯтоҳмуддат бандам ба дархости
худи ҳамун мақомоту мақомотҳои давлатӣ. Бале. боша беҳтарин ва ягон филм яъне аз филмномаҳои худатон бошад ё аз каси дигаре ба навор гирифтаед? бале ман кӯтоҳ ба навор равғанро ба ман кӯтоҳ ба навор нагирифтам, филми калон ба навор гирифтам хуб бо умеди бобомурод, яъне қисман филмро ӯ ба навор гирифт ҳамчун коргардон, қисман ман ва боз ӯ. Айни замон бошад мо боз як филми дигар яъне ки рӯзҳои наздик ба анҷом не аллакай ба анҷом мерасад, ба анҷом мерасад. Алла тӯли як сол зиёд мо болои ин бале кор кардеду ту дар боло навор мегирифтем тӯли як сол зиёд. Филми Сарбоз, Сарбоз нагуфта намонад, рӯзҳои наздик метавонед бибинед. беҳтарин саломат бошед. хуб чӣ кор кунем акун? акнун мо аз ҳама чизи муҳим ин намак аст, бояд фаромӯш накунем. Намак новаста аз оне ки шумо боз ба навиштан машғул ҳастед ва ҳамчунин ба коргардонӣ ҳам яъне дар синамо яъне машғул ҳастед боз ва медонем ки як кори бисёр чӣ гӯем агар инам барои ҳунарманд душвор аст, яъне дар театр фаъолият кардан умуман дар назди тамошо ҳар рӯз дар тамринҳо иштирок кардану ину ону бисёр душвор аст ва боз вақти холигӣ ёфтану аз пайи чӣ гӯем навиштани филмномаҳо шудан чӣ гуна яъне шумо дарёфт мекунед амн вақти холигираву аз вақте ки аз тамрин бегоҳ аз театр ба хона меравед? фикр мекунам бисёр монда ҳам мешавед. бале одатан мо соати ба ғайри он ки ман корам дар театр аст, ман модарам, ин аз ҳама мушкилтар ин аст ки ман 3 фарзанд дорам, яъне болои ин кор кардан фикр мекунам ки ин одамизод аз худаш вобаста, агар ки хоҳӣ новобаста ки ту дар чанд ҷо кор мекунӣ, кора чӣ қадар душвор аст, ин мушкилӣ надорад. аз ҳама муҳим хостан аст. беҳтарин. хуб хобӣ доред дар зиндагиятон ягон чӣ гӯем агар вақте ки дар вақтҳои холигӣ яъне машғул мешавед, дар вақтҳое ки бисёр монда ҳастеду мехоҳед аз ҳама чиз каме истироҳат кунед, чӣ аст? рости гап хобияи ман ин филм дидани филмҳо аст. Бале. дар тафдонам вақти гузоштанам шудааст. Тафдонам тавсидааст аллакай? хуб дар тафдон акнун мегузорем. мурғро мегузорем дар тафдон. баъде ки хатм кардед донишкадаро, донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи устод Мирзо Турсунзодаро хатм кардед, омадед ба театр. яъне якбора ба театр омадед ё каме дертар? Баъди чанд моҳ. хуб вақте ки ба театр омадед чӣ гуна буд? Ямун ҳар як ҷавоне ки хатм мекунад донишкадаро меояд ба театр ва аз ӯ имтиҳон ҳам мегиранд. гирифтан аз шумо ё якбора омадед ба театр, дар он ҷо як фазое ки бисёр ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ дар он ҷо кору фаъолият мекунанд. вақте ман ба театр омадам, дар он ҷо чанд ҳунарманде буданд ки аллакай нестанд, яъне ки Амадшоҳ Улфатшоев, Шералӣ Абдулқайсова устодам ва Саври Сабзалиева, Фотима Ғуломова, ин касҳо буданд. яъне ки онҳо бисёр моро нағз қабул карданд, яъне кӯшиш мекарданд ки дар ҳама чӣ дастгирӣ кунанд. ман ягон нохушие аз тарафи онҳо ҳис накардам, ҳама вақт дастгирӣ ҳис кардам, ҳама вақт. яъне дастгирӣ мекардед? бале. хуб бинандагони гиромӣ, акнун каме интизор мешавем то омода шудани мурғ. як камакаки дигар агар истад, баъд гирифта якта помидорро дар болояш мечинему, каме майонез аз болояш илова мекунем ва як сирпиёз боз. бале, боз сирпиёз. ва баъд мехӯрем. барои помидор хуб намак кашидан лозим
беҳтараш мешуд намакоб. намакоб барои помидор пошидан боша. хуб ана шумо ман аҳамият додам ҳамин намака бисёр истифода мебарам. ман фикр мекунам ки ҳамон чизе ки дар тафтун аст хеле шӯрла, лекин ман кӯшиш мекунам ки хуб шӯрияшро бартараф кунам то куҷо неки намедонам. хуб биёд аз тафдон мегирем чӣ хеле мегирем оҳо аллакай ин мисли обашам мисли бульон агар бинандагони гиромӣ истифода барем фикр мекунам ки мешавад барое ки бинед об аз худ баровардааст. не мо кӯшиш мекунем ки обро гирем, яъне ки ба хотире ки мо намак хеле бисёр дар ин ҷо истифода бурдаем ба ҳамин хотир ҳамин хеле аз ҳамин мурғ маззааш зиёдтар омед бо намак агар бошад болаззаттар. агар ки мо барвақттар медонистем ҳамин барвақттар дар намак яъне тар карда мемондем барои мо инқадар намак лозим намешуд. ба хотире ки тамаш хуб биёяд гуфтам ман намак бисёр дохтам, намедонам чӣ гап мешавад. хуб гуфтед ки ана масалан ҳангоми хӯрок пухтан занои мо ҳам ҳамин як одат доранд суруд сароида яъне хӯрок мепазанд. аз шумо чӣ хел аст? ман сценария фикр карда хӯрок мепазам. мусиқӣ гӯш мекунед? пеш аз шавҳар карданам бисёр гӯш мекардам, пеш аз донишгоҳ дохил шуданам. ана барои пайдо шудани идеяҳои нав чӣ ба шумо не ба хотире ки яъне руфту руби хона ба ман мушкиле эҷод накунад гуфтам мусиқиро мемондам ки чӣ шавад. яъне дар фон мерад. бале яъне ки ба ҳамин хотир. хуб фарзандои имрӯз кӯмак мекунанд дар ошхона? бале писари калониам яъне синфи ду мехонад, он кас ба ман кӯмак мекунад. гуфтем ки ина пеш аз гузоштан бояд майонез кунем бинандагони гиромӣ ва каме майонез дар болояш. шумо ба ман супориш диҳед? шумо ҳам метавонед ки резед, яъне ҳамин хел ин хел не ҳамин хел мешад. ин вобаста ба таб аст ин ама? бале вобаста ба беҳтарин. ина гирифта бинандагони гиромӣ боз меравем сӯи тафдон. марҳамат ба тафдон. дар вақти мактаб яъне дар мактаб нафароне ки зиёдтар ба касби ҳунармандӣ машғул мешаванд, яъне мехоҳанд ки оянда ҳунарманд шаванд, актёр шаванд ё коргардон шаванд, новобаста ба ҳамин кадом намуди санъат агар машғул нашаванд дар мактаб аллакай маълум аст. дуруст. хуб ба ҳар гуна дар ҳар чорабиниҳо чӣ дар дохили мактабӣ чӣ берун мактабӣ иштирок мекунад? дар шумо будам? ёдам ҳаст синфи 4 будам. он вақт ман дар Сарбанд таҳсил мекардам, мактаби рақами 8. он вақт 8 буд. айн замон ба фикрам 2. Сарбанд яъне ки леваканди ҳозири имрӯза. муаллимаи ман яъне Ҳанифа Раҳимова буданд. он кас бояд кадом маросим буд, ҷашн буд, ёдам нест, бояд ки ҳар симфхона намоиш мегузоштанд. ман ёдам ҳаст ки дар муддати кӯтоҳ дар дақиқаи яъне дар 20 дақиқа ман намоиш гузоштам, қаҳрамонҳоро мондам, синфи 4 будам. яъне ки ба ҳар ҳол ман ба ҳамин роҳ мерафтам. дар 4 дақиқа ман намоиш гузоштам, яъне бо дар ҳамон намоиш ҳам худам банд будам. баъд аз ҳамин сабаб муаллимаи ман яъне дар он ҷо буданд духтарҳое ки нисбатан ман симояшон хеле зеботар буд, лекин муаллима кӯшиш мекард дар ҳар куҷое ки чӣ маросиму ҷашне ҳаст маро пеш мекард. аз сабабе ки шавқ зиёдтар аст. бале чӣ тавсия медиҳед барои ҷавонон, барои нафароне ки айниҳол новобаста дар кадом касб қадам монда истоданд? ман ҳамин қадар фаҳмидам ки бояд ягон мақсадро мондан, ҳадафро мондан ва ба пеш рафтан, ба ягон мушкилӣ нигоҳ накардан. ин мушкилӣ ҳатман пайдо мешавад, шикасту рехта ҳама мешавад, лекин агар хоҳиш бошад, ҳамон мақсад бошад, ҳадаф бошад, имрӯз не, фардо не, пасфардо не, ҳафтаи дигар ҳатман ҳамон кор мешавад. хуб бинандагони гиромӣ, ҳамон лаҳзае ки дер интизор ҳастем ҳоло фарор нарасидааст албатта ва қариб ки бояд фарор расад ҳамон лаҳза. ҳозир бояд аз тафдон мурға гирем, бояд гирем, барое ки омода шудааст аллакай. бошад. хуб бо дастпӯшак мегирем мурғро аз тафдон. бинандагони азиз, ана
وای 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 وای. این میدونید همین خوب کردیم که همین پمیدور هم وارد کردیم. میدونید برای چی؟ برای چی؟ برای که یک بوی بسیار بسیار بامزه، بوی چی گویم اگر بعضا وقت در بعضا طربخانه ها آماده میکنن مرغ رو، همون خیلی بو پیدا کرده است این روزا خوراکی ما. امیدوارم که مزهش هم مثل همون طرفخانه ها باشد. امیدوارم گرفته موندن گیرید موافق مثلا گویا که شما به خودتون میبرید. باشه. موافق طبع. اگر با خودم باشد بینندگان عزیز، مرغش بسیارتر، کارتوشکش کمتر. همین خیلی میبرده. انا خوب، انا سلامت باشید. خب چی نقشه ها هست در آینده؟ نقشه ها من همین فیلمی که در دوش دارم همین رو به انجام رسانم. خب بینندگان گرامی، خیلی که گفتم بسیار لحظه حساس است برای مهمان و لحظه چی گویم اگر بسیار کیفیت آور است برای من، چون که چشیدن خوراک، استعمال کردن خوراک اون نفرانی که زیادتر کار میکنن در آشخانه بسیار دوست میدارن. خب بینندگان عزیز، اکنون بیاید چشیم مزهش رو و گوییم که چگونه است مزه خوراک امروز ما. معلومه. خب مهمان اول و کمی کارتوشکا در اول بینندگان عزیز، چون که یک بار با معده وزبینی نیوریم از گوشت سر نکنه. بهترین کارتوشکا بسیار خوب پخته شده است و مرغ در حقیقت بامزه. در حقیقت؟ بله بسیار بامزه. بهترین مزه هم ملایم پخته است، هم مزهش گفتید شما کمک گفتید که نمکش زیاد است، اما نه خوب است، نمکش خوب است. تشکر که دعوت ما را پذیرفتید، امروز آمدید با برنامه ما اشتراک کردید و مینداری خویش رو از نام خودم، از نام تمام اهل کارمندان تلویزیون سفینه به شما بیان میکنم. چی تمنیات دارید با بینندگان ما؟ سلامتی، سلامتی، سلامتی باقی همش میشود. خب بینندگان گرامی، منم از فرصت مناسب استفاده برده به هر یکی شما سلامتی میخوام، بردباری میخوام، موفقیت میخوام در زندگیتون. در خاندان شما میخوام که فضای خاندانتون پر از خنده باشد، پر از شادی باشد و دسترخوانتون هم خیلی پر از فیض و پر از برکت باشد. با برنامه لذیذ با تخانی علودین بمانید. خیر تا برنامه های آینده.